Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳузури канал ва хусусан мардуми молпо, яъне ки касоне ки дар хона мол нигоҳдорӣ мекунед барои фарбеҳ кунондан. Баъди шумо якта оғалча, ба лафзи махсусияи худ мо оғалча мегӯем. Ҳамин даруни решётка чорта гӯсфанд ба ҳузур, чорта қушқор ба ҳузур ҷо мегирад, дӯстон. Охураш ҳам ҳаст, ҷои охуриш омнӯшӣ ҳам ҳаст, дӯсто. Ин чанд мешанда? 2 ба 1.5. Ин дарозиш 2 бараш 1.5 метр аст, дӯсто. Хулоси калом, қарор дорад ҳамин гуна чиз барои гӯсфанд нигаҳдорӣ дар ҷамоати Мастчоҳ, ноҳияи Мастчоҳ, колхози Зарафшон. Ба рақами телефон 92 742 19 02. Касоне ки харидор бошед, ҳатман занг мезанед ё ин ки чандта дар кор дошта бошед, фармоиш мекунед, барои шумо дастрас мекунонанд дар муддати кӯтоҳ, дӯстон. Нархаш бошад 3300 сомонӣ мегӯянд, бо савдо мешавад, дӯстони азизи. Бибинед, охирош аз материали контейнер аст, яъне ки вайрон намешудагӣ. Албатта, тамоми чиз вайрон мешуд, аммо мақсадам ин ки муҳлати дароз хизмат мекунад барои шумо. Тагаш тахта дорад. Стерпило 11 се стерпило. Ҳар маъқул бошад ба шумо видео, ҳатман фикру андешаи хуби худ дар зери комментария мегузоред. Агар нахаридам, ҳатман занг занед, то ин ки мо фаҳмем, ки шумо ҳамин чиза дидеду вай кардед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Имрӯзо бошад, рубли русӣ баробар аст ба 114 сомонию 50 дирам, дӯстон. Боқӣ сарбаланд ва хонаобод бошед.